дар штати тамаули паси мексика нақлиёти боркаш ба чанд воситаи нақлиёти дигар бархурд. бар асари ҳодиса 9 нафар ки 6 тани онҳо аъзои як оила гуфта мешаванд ба ҳалокат расиданд. аз рӯи маълумоти пешакӣ садама бо гуноҳи ронандаи нақлиёти боркаш ба амал омадааст, зеро ӯ суръати ҳаракатро аз меъёр зиёд намуда аз уҳдаи идораи он набаромадааст. дар афғонистон бар асари таркиши навбатӣ 10 кас ҷон бохта, 15 тани дигар захм бардошт. ин навбат таркиш дар яке аз ибодатгоҳҳои шаҳри қундуз содир шудааст. маҷрӯҳон таҳти назорати кормандони соҳаи тиб қарор доранд. эҳтимол шумораи фавтидагону захмиён афзоиш ёбад. дар эквадор дар пайи боришоти рекордии обхезии шадид ба амал омад. дар ин ҷо сатҳи оби дарёи чонтаурко боло рафта ба минтақаҳои аҳолинишин ҷорӣ гардид. дар пайи обхезӣ биноҳои иstiqоматӣ, марказҳои савдо ва роҳҳои нақлиётгард зери обу гил мондаанд. ғайр аз ин дар баъзе мавзеъҳои пойтахти ин мамлакат шаҳри кито ва шаҳри санта изабел азвай чанд ҳодисаи яшфароӣ ба амал омадааст. мақомот дар бораи бедарак гардидани чанд нафар гузориш медиҳанд. дар маҳалли ҳодиса амалиёти ҷустуҷӯӣ ва наҷотдиҳӣ идома дорад. дар кишвари хабаровск федератсияи Россия хуруҷи зукоми парранда бо нишонаҳои патогении баланд ба қайд гирифта шуд. тавре хабар дода мешавад, дар яке аз партовгоҳҳои минтақа талафёбии шумораи зиёди паррандагони даштӣ мушоҳида шудааст ки ташхиси оҷилии онҳо нишонаҳои ин вирусро собит сохтаанд. ба қавли табибон, ба ин намуди зукоми парранда қариб тамоми намуди паррандагон ва ҳатто одамон сироят ёфта метавонанд. ҳоло роҳи муолиҷаи ин маризии хавфнок мавҷуд набуда, баъд аз сироятёбӣ он паррандагонро якбора ба марг оварда мерасонад. тамоми намуди паррандагоне ки ба намуди патогении баланди зукоми парранда сироят ёфтаанд бояд нобуд карда шаванд. дар миёни одамон бештар нафароне ки бо паррандагон робита доранд зери хатари сироятёбӣ мебошанд. дар қисми шимолу ғарбии Колумбия нақлиёти низомиён ба маводи таркандаи канори роҳ бархӯрд. бар асари ки 6 сарбоз ба ҳалокат расида, 5 каси дигар ҷароҳат бардошт. ҳодиса дар минтақаи Нутибарраи шаҳри Фронтино замоне ки сарбозон минтақаро назорат мекарданд ба амал омадааст. дар натиҷаи ин ҳодиса як низомии дигар бедарак шудааст. дар қисми ғарбии Туркия бар асари таркиши автобус як нафар ба ҳалокат расида, чанд тани дигар маҷрӯҳ шуд. ҳамаи маҷрӯҳони воқеа ба беморхонаҳои наздиктарин таҳвил дода шуданд. ҳодиса дар шаҳри Бурса рух дод. сабаби таркиш ҳоло аниқ карда нашудааст. иттилоъ дода мешавад ки моддаи тарканда дар шафати роҳ дар зери дарахт гузошта шуда будааст. он ҳангоми гузаштани автобус ба воситаи дастгоҳи фосилавӣ ба кор дароварда шудааст. ҳодиса амали террористӣ номида шуд. дар перу кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ зиёда аз 16 тонна маводи мухаддири нави кокаини мусодирашударо бо роҳи сӯзонидан нобуд карданд. ин миқдор маводи мухаддир дар рафти чанд амалиёт дар давоми 4 моҳи охир аз гурӯҳҳои нашъаҷалоб мусодира шудааст. ҳаҷми умумии он дар бозори сиёҳ $10 миллион арзёбӣ мешавад. бояд гуфт ки давлати перу яке аз бузургтарин истеҳсолкунандагони кокаин дар ҷаҳон маҳсуб меёбад. дар қисми ғарбии Ҳиндустон бар асари садамаи нақлиётӣ 10 нафар аъзои як оила ба ҳалокат расида, 8 каси дигар ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошт. ҳодиса дар шаҳри Ҷайпури штати Роҷистон рух дод. бино ба иттилои расида, дар ин ҷо нақлиёти мусофирбар ба трактор бархӯрдааст. тибқи омор, дар Ҳиндустон ҳамасола бар асари садамаҳои нақлиётӣ 150 000 нафар мефавтанд. дар кишвари Камчаткаи Федератсияи Россия вулкани Каримск хуруҷ кард. дуд ва хокистарпораҳои он ба баландии 8 километр ба фазо паҳн гардид. ба вулкан дараҷаи норинҷии хатар нисбат дода шудааст. вулкани мазкур на чандон дур аз шаҳри Петропавловск, Камчатка ҷойгир буда, яке аз вулканҳои фаъол дар минтақа маҳсуб меёбад.